дар донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд мулоқот дар мавзӯъҳои пешгирии падидаҳои номатлуб аз ҷумла коррупсия шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ гузаронида шуд. Дар он намоянда аз мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, устоди донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ва директори донишкада ширкат варзида сухан карданд. Мулоқоти мазкур бо донишҷӯёни фаъоли донишкада гузаронида шуд. Мақсади баргузории мулоқот ин вусъат бахшидан ба корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ вобаста ба пешгирии падидаҳои номатлуб аз ҷумла коррупсия, шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои ифродӣ, ҷалби донишҷӯён ба омӯзиши фанҳои дақиқ, китобхонӣ ба ҳисоб меравад. Тоҷикистон дар сафи пеши мубориза бо терроризму ифротгароӣ дар ҷаҳони муосир қарор дошта, бо сиёсати устувори худ дар таъмини суботу амнияти минтақавӣ ва байналмилалӣ саҳми мушаххас мегузорад. ҳанӯз баҳри мубориза бо терроризм ва экстремизм соли 1999 як зумра санадҳои ҳуқуқи меъёрӣ қабул шуда буданд. ин санадҳои меъёри ҳуқуқӣ барои ҷумҳурии Тоҷикистон заминаҳои ҳуқуқии мубориза бар терроризм ва экстремизмро фароҳам овард. Коррупсия падидаи иҷтимоӣ ба шумор рафта ҳар шаҳрванд ва насли наврас аз ҷумла ҷавонон ин гуна ҳолатҳоро пешгирӣ намоянд. гуфта шуд, ки гурӯҳҳои экстремистӣ фаъолияти худро барои нобуд сохтани гурӯҳи одамон ба пеш мондаанд. Барои таъмини сулҳу субот ва амнияти кишвар бояд ҳар нафар ҳушёрии сиёсиро аз даст надода барои пешгирии ин гуна падидаҳо саҳмгузор бошанд. устоди донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон Шӯҳрат Саидзода иброз дошт, ки терроризм дин, миллат ва мазҳаб надорад ва доир ба пайдоиши он сухан кард. Терроризм падидаҳои нав набуд. Аз замонҳои пеш чунин роҳҳои таъсири манфӣ расондан ба система, ба давлат, ба ҳокимият мавҷуд буд. як чизро мо хуб медонем, ки дар замони муосир ҳар гуна падида шаклу хусусияти худро тағйир дода истодааст. яъне агар тақрибан давраҳои пеш таъсири он бисёр маҳдуд бошад, вале имрӯз таъсири ин ҳамин падидаҳои номатлуб бисёр бузург аст. яъне баробари пешравӣ хатарҳо низ бузург шуда истодааст. имрӯз хатар дигар сарҳада намедонад. барои вай ягон ҳудуди ҷуғрофӣ муҳим нест, балки анамин шабакаҳои иҷтимоӣ, анамин технологияи коммуникатсионӣ имконият медиҳад, ки хонаи ҳама ворид шавад, тафаккури ҳама ворид шавад. анамун таъсири манфии падидаҳои ифротгароию тунгароӣ. чунин мулоқоту вохӯриҳо бо намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят барои беҳтар намудани дониш, пешгирии коррупсия ва барои огоҳ намудани ҷавонон аз падидаҳои номатлуб, терроризму экстремизм нигаронида шудааст. бино ба иттилои масъулин дар донишкада барои пешгирии ин гуна ҳаракатҳо мулоқоту вохӯрӣ бо донишҷӯён бештар гузаронида мешавад. мақсади баргузории вохӯрии имрӯза ин пеш аз ҳама огоҳ намудани ҷавонон аз падидаҳои номатлуб, пешгирӣ намудани ин падидаҳои номатлуб дар байни донишҷӯён ба ҳисоб меравад. ин гуна вохӯриҳо, мулоқотҳо, корҳои тарғиботии ташвиқотӣ дар донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд мунтазам баргузор карда мешавад. инчунин бо мақсади пешгирии падидаҳои номатлуб озмунҳои гуногун гузаронида мешаванд. мулоқоти мазкур дар дигар донишгоҳҳои олии вилояти Суғд низ гузаронида мешавад. ҳадафи он тарғиби ахлоқу одоби ҳамида, ҷалби донишҷӯён ба омӯзиши илму дониш, китобхонӣ ва барои баланд бардоштани худшиносиву худогоҳӣ, ватандӯстӣ, меҳнатпарастӣ маҳсуб мешавад. гузориши Ганҷина Олим ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.